ассалому алайкум дӯстони азиз, ҳама каса созен хубен, зинда бошен. дӯстон, видеои имрӯза хонаҳои фурӯшӣ ҳастанд ки аз ҳар минтақаҳои Тоҷикистон ва то охир тамошо кунед ки ба моро чӣ равон карданд. агар дар шуморо ки хона, замин, квартира, ягон аппарат, ягон компания дошта бошед, марҳамат метавонед дар ватсап мо муроҷиат кунед. мо дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. ватсап мо дар рӯи экран. аз ҳаматон эҳтиромона хоҳиш дар канал подписатсия кунед. ягон рӯзи аз ҳамин канали ма ягон хонаи арзон ё ин ки мошини арзон мехаред, дастгирӣ кунед. дӯстони азиз, лайкҳоро бизанед. ба шумо аз кадом шаҳру ноҳияҳо хона ё замин дар кор боша, ҳатман дар комментар нависед. мо иншоалло ки пешкаш мекунем. ба ҳаматон дӯстон, тамошои бафарғат, дастгирии моро фаромӯш накунед. дастгирии шумо пешаи мост. лайкҳоро бизанед, подписатсияро фаромӯш накунед. шербачаҳо мегзарем ба видеои имрӯза рафтем. дӯстони азиз, касоне ки хоҳиши бо равон кардан доред ба Тоҷикистон, яъне ки аз Москва ва Московская област, марҳамат, мо ба шумо як ширкати боронок тавсия медиҳем. ширкати Кай Парвиз мебошад. 10 сола таҷрибаи корӣ дорад. ба ҳама ҷои Тоҷикистон, яъне ки ба ҳама ҷои шаҳр ноҳияҳои ҷумҳурии Тоҷикистон равон мекунад. ва касоне ки агар аз 150 кило бор зиёд доштагӣ бошад, рафта худшон аз дари хонатон мегирад ва ба Тоҷикистон равон мекунад. адреси ширкат дар метро Котельник. марҳамат, муроҷиат кунед. аз номи сомонаи мо Насим Теҷе салом расонед. дӯстони азиз, мегузарем ба якумин эълони имрӯза. замини фурӯши ҳастаи баҳодорро қарор дорад дар шаҳри Ҳисор, ҷамоати Ҳисор гуфтагӣ ва диҳаи Булбулчашма. масоҳати замин, дӯстони азиз, 6 сотиқ замин ҳастаи срочно фурӯхта мешавад. нархи 35 000 сомон, яъне ки нархи охирша гуфтаги баҳодорро 700 метр дуртар дар наздикиаш гуфтага ки об мебошад ва 200 метр сведам ҳастаи дӯстони азиз. нархаш 35 дигар вапше арзон намешавад. нархи охираш рақамҳо барои тамос +7 930 784 1983. документҳои заминаш ҳама 100% гуфтаги срочно фурӯшӣ, дигар арзон намешавад. марҳамат дӯстон, тариқи ватсап муроҷиат кунед. ва дӯстони азиз, эълони навбатиён хонаи фурӯшӣ ҳастаи қарор дорад дар шаҳри Бохтар, пешина Қурғонтепа, тарафи роҳи Чапаё гуфтагиай. 4 дар хона мебошад ва масоҳати заминаш 6 сотиқ заминаи хона, яъне ки бо хишти пухта бардошта шудааст. марҳамат дӯстони азиз, хонаро бо диққат тамошо кунед. банияи дарунӣ дорад. нархаш 375 000 сомонӣ фурӯхта мешавад. рақамҳои соҳибхона 995 90 00 қади. ба ҳамин рақамҳо занг бизанед ва маълумоти пурра аниқашон аз худашон пурсон шавед. дӯстони азиз, хонаи фурӯшиамон қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ. хона 4 дар хона мебошад ва 5 сотиқ заминай, гирдаш маҳкам, оби свет дорад гуфтагиай. дарвоза часпондагӣ ҳастаи. нархша дӯстони азиз 350 000 сомонӣ мега. кухниву ошхонаву бания дорад. нархаш 350 000, боз камтарак савдо мешавад. рақамҳои соҳибхона 944 47 40 47 қади. ба ҳамин рақамҳо дӯстони азиз муроҷиат кунед. дӯстони азиз, хонаи фурӯшӣ ҳастаи қарор дорад дар шаҳри Ҳисор, маҳаллаи Соҳибдилон, яъне ки ҷамоати Шарора. хона гирдаш маҳкам, дарвоза часпондагӣ ҳастаи ва 4 дар хона мебошад. масоҳати заминаш 4 сотиқ заминай. нархи хонаро баҳодорро 243 000 сомонӣ мега. марҳамат, дар шаҳри Ҳисор, маҳаллаи Соҳибдилон гуфтагиай. рақамҳои соҳибхона, дӯстони азиз, 904 28 87 00 қади. ба ҳамин рақамҳо муроҷиат кунед.
ва дӯстони азиз, эълони навбатиамон хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Бохтар, пешина Қурғонтепа, маҳаллаи Малик Ғиёе гуфтагӣ. Хонаи пастак барак мебошад, гирду атрофаш маҳкам, дарвоза часпонагӣ ҳастай, яъне ки обаш аз качалка мебошад. 6 дар хона ва масоҳати заминаш 3 сотиқ замин. Дӯстони азиз, нархи хонара 330,000 сомон мегӯяд, камтарак дигар боз муомилат дорад. Рақамҳои соҳибхона 919 15 23 23. марҳамат дӯстон, ба ҳамин рақамҳо дар тамос шавед. дӯстони азиз, панҷумин эълони мо хонаи фурӯшӣ ҳастай. Қарор дорад дар шаҳри Турсунзода, маҳаллаи Дӯстӣ Д гуфтагӣ. Хона ремонтҳои нав кардагӣ ҳастай. 4 дар хона мебошад ва масоҳати заминаш 2 сотиқ заминае. Соҳибхона ҳам хеле қайд кардагӣ ҳастай. дӯстони азиз, ина марҳамат даруни хона тамошо кунед. Касоне ки аз шаҳри Турсунзода хона гуфтагӣ буд, шаҳри Турсунзода, маҳаллаи Дӯстӣ Д, 4 дар хона ва 2 сотиқ заминае. кухнию банию аловхона дорад. Нархаш 360,000 сомоне, боз савдо дорад. Марҳамат дӯстон, муроҷиат кунед. ва дӯстони азиз, шашумин эълонамон хонаи фурӯшӣ ҳастай. Хона коробка мебошад. Қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, қишлоқи Истиқлол, 3 дар хона ва 3 сотиқ заминае. гирду атрофаш маҳкам. хона бо симимблок бардоштагӣ ҳастай. даруни хонада бания дорад гуфтагӣ. дӯстони азиз, нархи хонара 127,000 сомоне мегӯяд. марҳамат дӯстони азиз, рақамҳои барои тамос 907 76 41 32. ба ҳамин рақамҳо муроҷиат кунед. ва дӯстони азиз, ҳафтумин эълонамон хонаи фурӯшӣ ҳастай. Қарор дорад дар шаҳри Душанбе, пушти масҷиди Меҳкалон гуфтагӣ. 2 дар хона мебошад. Хона ремонтҳои беҳтарин ва масоҳати заминаш 15 сотиқ заминае. нархи хонара дӯстони азиз 330,000 сомон мегӯяд. марҳамат, дар тамос шавед. рақами барои тамос 988 44 10 33. ба ҳамин рақамҳо дӯстон муроҷиат кунед. дӯстони азиз, дар ҳамаи навори мо воқеъ ҳасти лайкара бизем ва дар канал подписатсия кунед. боқии худованд меҳрабон нигаҳбон бошад. хайр то видеои оянда.